Ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотаҷикистан. Бардоро хушомадед ба канали мо. Дар амри имрӯза якчандта мошинаи ҳархела арзони қимата мондагем ҳамашон бо дархости шумоя. Дар амри имрӯза ҳастаи Opel Astra G, Opel Astra G Caravan Universal ва сечкаи масаи бардоро якчандта мошинаи ҳархела арзони қиматаи ҳамашон бо дархости шумоя. шумо дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк мондан мебошад ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед ва зангулаши каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро аз дастгири ҳар яки шумо миннат дорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидестен, мошинҳои фурӯшиятонро дар ватсап ё имои мо сурат ва маълумот равон кунед. мо дар навбарои оянда пешкаши харидор мекунем. бардоро дастгирӣ кунед, видеоро поделитсия кунед дар имо ватсап ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо бардоро Opel Astra G мебошад ки соли бариш 2003. Opel Astra G Caravan Universal, соли бариш 2003, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ. коробка першаш механика ва дар инҷо соҳибиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. савдо дар назди мошин гази евро 4 утилизатсия дорад. ҳуҷҷатош ҳастаи аккумулятор нав, мотор ходовой дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. моторш 1.616. ҳама ҷои мошин 100% бардоро, ягон расход надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 83000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро видеоро поделитсия кунед дар имо ватсап ва дигар сайтҳо. ҳами қати ҳами дору саргардон ва ҳами дору мара девона када қати ҳами клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳами дору насанде дар бораи мардонаги калон газ ва дар бораи ҳами вирус пируса мекиша ҳақиқатан ҳами чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инами қилопа сабши охирсанашин кадоми дору нигоҳ мекунам. асбоб анҷомаш рулеткаш бо дар дасташ ҳам бародар бародар гӯштаидо матра дигар торро наметонам. ма барои та дору овардам макон маҷнун меган ина барои простатит хинакӣ барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез тез мерем беҳад доруи хуба яке аз беҳтаринош ия биюм беҳтараш инаям биохес меган ҳоли худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти бибинед новобаста зани марди камтара ками кутали амеброи ҳакас мекунӣ. манама муроҷиат ка результати 100% оригиналаш бо боварӣ бародаро занг занен. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra G мебошад ки Caravan Universal, соли бариш 2004, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин. коробка першаш механика ва дар инҷо соҳибиш гуфтааст ки мошин сирожна фурӯшия, вагон я дастгаштага, моторш 1.6 инжектора. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 4 баллон нав, кондисионер, ях, экран, задни камера, мотор, коробка ходовой ҳама ҷош 100%. мошин задагӣ пусдагӣ умуман надорад, ягон камдиву расход надорад. мошин камтарак савдо мешавад дар назди мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 88000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra G мебошад ки соли бариш 1998, объеми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин. коробка першаш механика ва дар инҷо соҳибиш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад. задагӣ пустагӣ надорад. коробка мотор 100%. беҳуда занг назанам гуфтааст, фақат харидоро занг зананд соҳиби мошин гуфтааст. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 62000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, видеоро поделитсия кунед дар имо ватсап ва дар канал подписатсия кунед. дар видеонамо лайкҳоро бонед ва дар комментария ҳатман фикротонро бинависед. мошини навбатии мо бардоро Opel Astra G мебошад ки Caravan Universal, соли бариш 2003, объеми мотори 1.8, сӯзиш вориш
бензин. Коробка передашаш механика ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Ягон камдию расход надорад. Мошин як даст гаштагаи вагонай. Моторш 1.8-16. Такси умуман гаштагӣ нестай. Мошин ҳолаташ беҳтаринай. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Наша 98900 сомонӣ гуфтаестай ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо бардорро дастгир кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеоно лайкҳоро бинед ва дар комментария ҳатман мошинои мехозед ки тона номаша бинависед. мо ҳамон намуди мошиноро навъҳоша бисёртар мекунем. мошини авватии мо бардорро Mercedes Benz класс мебошад ки соли бариш 2000 объёми мотор 1.8 сӯзи шивориш бензин газ. коробка передачаш автоматай ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камдию расход надорад. ҳама ҷош 100% утилизатсия дорад. ҳуҷҷат дорад. техосмотр дорад. мошин ҳолаташ беҳтаринай. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 111000 сомонӣ гуфтаестай ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо бардорро дастгир кунед. видеоро поделитсия кунед дар имо ватсап ва дигар сайтҳо ва дар комментария ҳатман мошинои мехозекитона номаша бинависен. мошини авватии мо бардорро Mercedes Benz класс мебошад ки соли бариш 1999 объёми мотори 2.8 сӯзи шивориш бензин газ. коробка передачаш автоматай ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. тонировка то 14.07 то моҳи июли 2026 тонировка дорад. кондитсионер ҳамаш кор мекунад. ягон камдию расход надорад. утилизатсия кадагиай. моторш 100%, коробка 100%, аккумулятор навай, 5 баллони пачка дорад. хулоса ҳама ҷои мошин 100%, ягон камдию расход надорад. фақат мошина мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 125000 сомонӣ гуфтаестай ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. Ama już tak, to turbo sport ekranı. Beş kapot formülü. Halotine